Ёд ка, ман ҳушам барот мерад, ман. Ман Асалҷон, медонӣ чи? Ҷон, ҷон, гап зан. Дилам питса мекаша, барои ман питса биёре. Э, ман питса ҳози занг мезанам, мототсикл қати бурда мерасонам. Бо чӣ биёрам? KFC биёрам, KFC. Майлаш, майлаш, Асалҷон, ҳар чи ки дилатон мехоҳад, ҳамонро биёре. Э, шумо ҷигари ман, шумо дили ман, ҳамин шумо тефали ман. Ҳам даруни ман ба ку балақ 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 меҷӯшед, шумо ҳам дил ба меҷӯшед. Майли, духовкаи ман, духовкаи ман, ман. Вай, гӯш ку, аке. Апа, аҳамият метам, ами саҳаре хунукрӯи, апа. Ман? Ами ранги чилаи хурдак, не, 18-и бискуши, апа. Дадаш, медонӣ чӣ чӣ кор мекунем? Гова ҷӯшта, шираша ҳамин сепира. Ман барои туя гирифта тамоми гова фурӯхта буд, тия меҷӯшам. Салому алейкум, бародарҷонои азизи ман. Ина мо дар оши Собир ака қарор дорем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим, оша сар. Ҷиянҷони, чикор кардӣ? Ира мо бисмилло кардем, ин қариб тавақам мехӯрда. Чикор кардем? Шумо мехӯрдед? Хоб, ман намехӯрдем. Мо барои ош Собир акай ким куҷо хестем, омадем. Айби ман не. Айби чӣ? Чӣ мега оша ба маза кунам? Охари ош ҳам хе ба маза, охи бай хеле бадам меда, охи. Кам буд. Ягон лаи лаёра ди, ягон чизи хуб обод намонда. Ҳай, биё, ака, меям. Ту сер кардӣ, ҷиянҷон, охи? Ҳа, тамом, майлам, ту хӯрда боши, мо хӯрдагӣ. Рӯи хотири шумо чашидим ша. Чашидӣ? Ҷиянҷони, чашиданат боша, баъд ки хӯрданат амо ду деги, ята гӯспанди, ята говия, баъд ки мелам ша. Рӯи хотири ту. Тамом, ҷиянҷон, табартон. Дастона гири, дастона гири. Бес, бес, бес. Ором, ором, ором ша. Ана, бо я бор синдарманди сахт гузарондагӣ. Ором, ором, ором. Ана, ёфтум. Ана, ана. Чира ёфтӣ? Чира ёфтӣ? Дарди почаша ёфтум. Нагӯя, чашм билақ, руд касия накун. Бечора Аиша ғалтида, ра гашта натонистам. Туда чӣ? Кияй бева? Бева нагӯ, хи духтар Аиша омада. Ма табиби деҳаем, ғалте, ма ҷавобгарм да ёхда. Нагӯ, дурӯғ нагӯ. Ма дурӯғ нема. Чӣ ма занакабозо мегӣ, хеле гап мезанӣ? Духтури гов, туда чӣ? Духтури гов нагӯ, бес, ма духтури ҳайвон нагӯ, духтури гов. Сар кун, сар кун. Касофат! Ма гипотерата хасам шахӯрдагиам. Ма барои мардум хизмат мекунам. Ма вазифамаи ту маро шарманда кардӣ. Духтури! Назан, боида почара задӣ. Касофат, ту маро ҳаво мекардӣ. Назан! Таги як бор дига пеш шумда мебинам ку, инами дарёда мепардум пеши акия. Пешари мардум ала гуноҳ надорад. Мегӯм. Ту фикр накун, ки ман тура қапида наметонам. Иҷа биё, қавта метам, духтури. Духтури гов нагӯ, касофат! Касофат! Хона. Тарбияи ҷисмонӣ фан нест. Ба ман аз таърих савол диҳед, таърих. Ҳозир, рафиқ Қаландаров, ҳозир, шогирди азиз, савол медиҳем. Ҳа, ё тайёр нестед, муаллимҷон? Қаландаров. Лабай. Гӯед, ки ҷанги 30сола чанд сол давом кард? 7 метру 50 сантиметр, муаллимҷон. Салом, шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред? Агар не, Пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. Интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинькофф. Барои дархост